Ҳамада салом алейкум бардори хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам автори Паланг. Салом алейкум, акасози хуби тинҷа эҳтиром. Номуш Паланг меган ина. Паланг. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов ва чӣ хеле ки лангулию рамзия муайян кардан мувофиқи таҳқиқоти иё Паланг. Ва имрӯз гап мезанем дар бораи лангулии мурдахир ва ман доказат мекунам имена мурдахириша да гапам ҷавоб мегум. Ва лангули то бибро ҷавоб бу ки дар куҷо ма пишти яҳуда гирифтам. Доказат мекунем ки чӣ гуна то мурдахири твар. 18 минут видео бародаро, 18 минут видео. Мо дар 18 минут видео ҳамроҳи шумо ҳоло тамошони мақсад ё авторски права назанан гӯш мекунем ки дар 18 минут видео ин одам чӣ кор кард. Рафтем. Ва тавсия хеле ҳам хуб барои одамое ки вообще барои любой одам дар кора хеле ҳам хубай. Ҳиҷома, фитобочка, массаж. Яъне ки ман дар шумо тавсия метам шифоҳиҷомаро ки дар якҷоягӣ бо ширкати шифофармое ки дороҳои гиёҳӣ доранд, яъне ки хубии и дар чие? Дар инҷа на танҳо мардо рафта метавонанд, ҳамин хел бо услугае доранд ки алоҳида занҳо ҳам албатта ки метавонанд рафта аз ин хизматрасониҳо истифода баранд. Ва аз ҳамада муҳимаш онае ки чизое ки ҳоло гуфтам бепул фаромӯш накунед дар вақти рафтан номи канали Сем Шарипова хотиррасон кунед ва ҳамчунин метавонед дороҳои гиёҳӣ аз уҷа ҳам дастрас кунед. Номерошон дар болои экран, WhatsApp, занг задан чӣ хеле ки дар худтон удобно аст. Так. Мама тат кардесам. яъне ки одамо бояд бифаҳманд ки ту реклама монди, ай реклама ту пул мекунӣ, бароям пул кор мекунӣ, бояд бигӯянд ки беира ҳақорат накунем. яъне ки какой связ дари байнае ки ту вот айшоти муҳоҷир пул кор кардаси, айшоти тамошобин ту пул кор кардаси, кисат сум овардаси, кор намекунӣ, ту бояд тура бо дашном накунанд. ман намегум рекламаро бародаро. Ман намегум реклама накунанд. Реклама ҳамаи мо мекунем. Но рекламаро ту бояд заслужид кунӣ. Ту барои реклама бояд ту меҳнат кунӣ, ту бояд кор кунӣ ки ту ҳамун як чизе ба мардум битӣ ки ба ивазаш ту реклама карда битонӣ, ҳамун виҷдонат вардора ки ту рекламаро барои чӣ кардеси. Ман ҳам реклама мекунам, марҳамат рекламаи мо, баъд реклама давом метем ва ман мегум ки чӣ гуна ту рекламаро заслужид кардагӣ нестӣ ва ман доказат мекунам ки чӣ гуна ту мурдахири. Ва як хабари хеле ҳам хуб дорам барои одамое ки мехоҳанд граница пересекат кунанд. Ман ба шумо тавсия метам авиакассаи роҳи сафеда. Бале бародаро, дуруст шунавиден. Авиакассае ки ба тамоми направлениҳо билет доранд ва аз ҷумла шумо метавонед ки граница пересекат кунед тавассути самолёт. А чё, так можно было, что ли? Хубтару осонтарай. Тамоми роҳбаладиша худи ҳамин ширкат худшон мекунанд. Номерои WhatsAppшон дар болои экрани шумо ва ба подсказкаи болои угли видеоро нигоҳ кунед. Каналшон аст, метавонем будороем бо дар уҷа фаҳмондагиян. Марҳамат, номерои WhatsAppшон дар болои экран алоқа кунед. Рафтем бародаро видеоро мегзарем. ин торак дан уҷа сеим реклама рафтестай. Ҳиҷома, граница, авиакасса. Сеим реклама уже рафтестай дар якм минути видеои 18 минутай. Но интересно ин нест, мо даш тамошо мекунем ки ҳамин видео 18 минут чӣ видеоае. Так, айни замон гроба бурдесиян. Гроб бурдесиян, лангари давида айдимиш мева маън мекуна гроба. بیناموس کن بر
айдим танки ягон хатогӣ кард тири каҷ боиси расвоии тирандоз аст мега тири каҷа шумо дохтестен ва ягон кас минуситра намега ман мехезам дар бораи видеоит ки гап задаесе ки как буто ба ин видео ту бояд хита ислоҳ кунӣ ту бояд рута как буто рут сафеда нишон битӣ лекин дар иҷа ту нишон дасти мане ту доказат кардаси ки рут сиёҳай ту мурдара манъ карда ки видео кунӣ ки чӣ дал чӣ гӯш мекунем барои чӣ вот мақсади смисли видео ту дар чиай тамошобин халқи мо беақл нест ва доказат кардасиам беақл набуданашона ба атакаи дар рекламодателот шуморо рекламодателото набоша мебинем чӣ хел кор мекунем мебинем кори шумо истинаш дар куҷоай мебинем шумо барои ки кор мекунем барои халқ ё ин ки барои кисаихтон миллион хуби тварович тварзода миннат накун дар видео чӣ хеле ки миннат карди ки ман шав рӯз дар бораи ман муҳоҷирро нигоҳ мекунам муҳоҷирро мехӯронам муҳоҷиро тира хӯрондесиан ту муҳоҷира не ман алҳамдулилло ки ай шав ин овози соат 12:30 шида алҳамдулилло дар хизмати бародароям дар ҳонав дурун бечораҳо маҳкамаи авқот овардагиам муҳоҷиро тира хӯрондесиан ба номи аллоҳ қасам агар дар ту фоида набоша ай халқи муҳоҷир ту намехези видео намекунӣ ҳоло мо видеотаро тамошо кардем ки дар бораи гроб гап задаисти ки мина мурдара бурдан гуфтести аллакай сета реклама монди минимални ба размери канали ту масад канал майдай минимални 10,000 рубл дар сет реклама буд минимални примерно метавона зиёд боша метавона камтар боша номо далша гӯш мекунем далша ту барои хуби халқ мекунӣ ту барои савоб мекунӣ ту дар мурда ҳами кора кардӣ далш тамошо мекунем чӣ кор мекунӣ ту баъди ҳами гроб хай мурд рафт худо раҳматш кунад мурд какого бояд ту буброи видео кунӣ дар ин кор ту даст доштӣ хоб мебаромад дар телеграм канал ё ки мебаромад дар ҳамин видео мегуфтӣ ки хай бародарои на мурда хай на бурдан чӣ ба ту реклама мемонӣ яъне ки ту ба мақсади он накардӣ ки халқа бифаҳмонӣ ту ба мақсади он кардӣ ки оҳ бест ана мурдай бачаи ҷавони тоҷик гуфта марг оҳ муҳоҷират гуфта смайли ки гирья монда ки медонӣ ки видеоро халқи одам муҳоҷир тамошо мекунад одамои мо мардуми мо бисёрш муҳоҷират дай ва беҳака дар ҳаминҷа рекламаома бизанам виҷдон дар шумо нест умуман виҷдона дар кунтон банда намеистад шуморо ҳамо акае ки дастша салом кард қатӣ намезанӣ дар дасташ яшата мурдай бародаро хай шумо дар вақти зинда буданаш ягон мушкилӣ дошт ягон чӣ дошт видео карден мақсад дастгирӣ карден шумо бародаро ман шуморо бародаро гуфтам ин хар бародари ман неста дастгирӣ карден хай имрӯз ҳамо одам мурд хай ҷош ҷаннат боша мон рава рӯзаш битен ҳамура ҳамо агар ман хиёл мекунам ки агар ман мебудам дар ҷои ҳаму мумкин мешнавидам мехестам амира дар сараш яшта мезадам айдури гроб пад мурдара рӯз битен Да что ты, черт побери, такое несешь? дар байни раҳ гроба ман кардай ки видео куна рекламашамона бародаро ман нагуфтестам ки ич хели одама ё ки ман таҳира накуфтестам ранги ё мераванд история мекованд биограф ман биограф ҳақиқи ман худам видео мекунам любой кас дар интереси боша бинависем ман худам видео мекунам ино худшон абровардесиян худаш ба забони худ фисая ки ман дар байни раҳ гроба ман кардам ки хама таъриф кунам ман бихезам реклама монам ту твари ту одам нестӣ ту даҷҷоли
ту шайтон ба ниқоби одамӣ тарош ришта риш дар та ҳайф шидаги твари сука хе доказад ки ма да куҷо яҳудиро таъриф кардагим ту доказад намекунӣ куни тира ма пок зани нишон метам дар мардум шарғоли твар блядь баска пас занию хоҳара соҳиб надоштай ки доштай надоштай му одам да гроб мурдаги гроб да одам рафтез да бани ра ман карда иша твар мон бравак басай так дар 7 минут видео буд мешава яъне ки сета реклама дар аввал дар 7 минут видео буд мешава видео 18 минут ана ки мо тамошо мекунем ки дар давоми 18 минут чӣ гу рух метад чӣ гап мешава тамошо кунем рафтем якм реклама чиай авиакасса и дигар видео нест бародаро ҳамин видео ҳамин 18 минут این реклама уже ҳад шид биқад твар мешава одам ту чӣ хел ҳамин видеоро монтаж кардӣ ки ту гроб мондагӣ дар гроб дар мурдаи одам буд шид анака чандум реклама мешавад барои ҳаҷ рафтан барои граница барои авиакасса бо чӣ буд бойнаи чорум буда карочи анака дигар реклама сар шид уже 8 видео рафтеса видео 18 минут мо давомша гӯш мекунем чиа яъне ки шайтони иё даҷҷоло чӣ хелиян алҳамдулиллоҳ заказ кунен алҳамдулиллоҳ боре навардаи алҳамдулиллоҳ раз ки алҳамдулиллоҳ гуфт кори правилное ман тамошобин ҳар як шуморо мегӯм хитона дар ҷои блогер монен ту камера кардаеси ки дар гроб одама бурдестиян мегӯин ҳамин бародар мурда дар ҳаққиш дуо кунен ва дар ҳамун ҷа ту 2 минут дар бораи ҳамин одам мезанӣ гап мезанӣ 18 минута видеоро полни реклама мекунӣ ту хитит мара бугӯ тура виҷдонот мешавад ки ҳамида ту ҳам қадар ҳам хеле реклама монӣ брава дар 2 минут гап занӣ 18 минут дигар реклама ҳамира монтаж кунӣ бибинӣ дидау дониста названиаша бинависӣ дар ютуб пан кунӣ ва бо хитати мардак ҳисоб кунӣ бо хита бугӯ ки минусҳои моро наковен мо гарением намекунӣ одами нормалира намекуна ира интегратсия заказной меган вақте ки реклама аз 1 минут дароз мешава ё гарини қиматани ролико ака шумо тасаввур кунед ҷамъоҷам ҳама яъне ками 18 минут ҳамаш реклама рекламаро агар просто бинависа ки мақсад реклама масалан ҷинати блогери ма шуморо мегӯм бинависа ки мақсад реклама авиакасса ҳаш дигар ҳамаша мона партоя 1000 просмотрам намегира лекин вақте ки менависа ки мурдаи бачаи тоҷик ҷавони тоҷик огоҳ бошед муҳоҷиро муҳоҷира дигар гапҳо смайли ки гирия исуса мардум ба хотири ҳамин марг медароянд ки мақсад ки мурда бошад лекин ё
рекламаро пешниҳод мекунам. Барои чӣ хотир? Мақсади асосиро мо мефаҳмем. Мақсад чие? Мақсад рекламаро гузарондан. Но мурда дар ҷа ниқоб мешава, причина мешава. Истифода бурдани марг мешава. Ин ами мурда хурдан. Бача куҷош нофаҳмо. Ман намегум реклама накунед. Реклама баарза ҳамид шумо ҳис кунед ки ҳамон рекламаро шумо туғрӣ кардестин. Меҳнат кардестин, як гапи хуб гуфтестин, аз гап як касе як чиро фаҳмидест. ранги чӣ ки ман даҷҷолоро рӯшона буровардестам, бибинанд ки оҳ ина даҷҷоло ки буда ина хеле бишносан як чӣ кина, баъд абоянш рекламарамон ҳо ягон ҷои вайш нест. лекин ин кори та дар куҷо туғрӣ мегира бародаро? Ман шӯхӣ накардестам. ҳамин видео метонем будуро инжала бизанин. 18 минут видео ай номи видео мурдаи бачаи ҷавони тоҷик дар морг. Оҳ муҳоҷират. Какой дар морг? Дар гроб бурдест абданша. Та айними раҳ ман кардиша. Название сукатра шайтония. Ти ягон грамм да ҳаққиш дуо кунед да ҳам одами мурдагӣ да барои мурда та да похуяй. Абсолютно та да похуяй. Бибро доказат кун ки ман яҳудиро пуштиша гирифтагиам. ё ин ки бахшиш пурс ки ту туҳмат кардагӣ. Дар эфир даъватон кардам риден ку набаромаден. Хе майда чайдат парчуганот баромадагӣ қадима гап занӣ. Ҳама гапошон запсай, одамое ки пуштон баромадесай. Ва ман шуморо уже фаҳмидагим ки шумо мара кадом лини қаттоо дуда чикор карданиен. Ба кадом роҳ бурданиен. Леки вам вот такой. Да видео лайк монем бародаро против ин намехед даҷоло. Ман медонем ки бисёр лайк намегум. Не ки бимонем против намехед даҷоло барои он хотире ки одаме ки вақти медароя лайк айда мефаҳма ки чанд кас тарафдора. Ман намегум, шумо просто фаромӯш мекунед. Ҳастанд тамошобиное ки медароянд. Дар телеграм ман скриншот мекунам, мега братан ба пеш подписация кардаган, комментар настаган, нигоҳ мекунам, лайк мондагӣ нест. Мегум чӣ ба намонди, мега брат аёдо меброя. Барои ҳам хотир аёдто наброрин ҳамира ба хотири ҳами даҷоло. Твар блядь. Ман ждат кадесам ай ҳардата. Ту бибро у дигарит ламзият биброя доказат кана ки ман суми ура хурдагим натона бахшиш пурсам. Ту бибро доказат кун ки ман яҳудиро пушта гирифтагим. Наметони бахшиш пурс. Ин ҳам қадар кора бардор, да дигар даҷа ягон гап нест. Ман ҳам қадар чи аё талаб дорум. Накардестиян даъватшон кардам суҳбат да прямой эфир набромадан. Ман чикор кунам, ман бояд бестам дига. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда. Телеграм канал ссылкаш дар якум комментария ҳатман будуроин. Дар уҷа бо бештар хабаро, бештар новостиҳо, бештар чизоро аз уҷа мегирем, фаромӯш накунед. این رفتار مردم حاضره را دیده خواستم نام خدمت پنهان کنم زیر نام LZ. یک زمان گلین جارب دوستار خانه رو بود در دستی هر پدر برای تربیهش چوب بود. یک زمان عشقی مادر دیلی بچه پاره میکرد. یک زمان نرخی ناموس باور که خیلی خوب بود. یک زمان نوازای دستی قپیده من میکرد توی وظیفت بود توی بالا گذر عروسی هویه. یک زمان جواب میگفتن گپی گفته گیره وزیده همه نرا نمیبینی مردیره. یک زمان ربغمی کم بغل بود هازی عشقای گوشتی آدمای گوشتی گاوده ارزانه امشب. یک شیشتن یک شیشه تمام میشم سودا شدی شب. خیال میکنه خوشبخته نکی بخته ندید نمیشه نکریشت امشب نکن میشد امشب تو ایشه تازه های با گفتی خود پرست خالی داره دیلشه نکریشت امشب نکن میشد امشب تو ایشه. ای عروسی رئیسی کلوبای تیپا داره کریشه. زمان بحری خدام ملا میگفت گپی خوبه ازی امری معروفش برای لایک یوتیوب برای реклама граница реклама авиакаса бовар ки тайни қоби милода дига касай созен сана дӯстдоро фарза қазо када ҷой намостон пури чанг бигардин риш дароз када ҳози ҳама дуру дора пушту пеши камера гунаҳгоро контента бегуноҳо каменда созен сана дӯстдоро фарза қазо када ҷой намостон пури чанг бигардин риш дароз када ҳози ҳама дуру дора пушту пеши камера гунаҳгоро контента бегуноҳо каменда.